салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. дар мавриди бозиҳои Барселона ва Реал Мадрид дар Лигаи Чемпионҳо ҳарф мезанем. аз камбеки боварнокардании шоҳи Лигаи Чемпионҳо шурӯъ мекунем. бо як ҷумла чӣ хел мекунанд онҳо? ҳеҷ гоҳ ба Винисиус Ҷуниор шубҳа накунед. он чизе ки ӯ дар бозӣ муқобили Боруссия нишон дод, ӯ футбол нест, балки як шоу консерт аст ки мухлисони футбол он шаб тамошояш карданд. дар қисми аввал Реал аз Боруссия 2 гол хӯрда буд ва касоне ки ба кор даромадани қоши чапи Анчелоти бовар надоштанд, аллакай умедҳо кандагӣ хоб рафтанд. аммо Реал дар охир ғалаба кард. бозингарони Дортмунд дар Сантьяго Бернабеу 2 гол заданд. футболбозони Мадрид қисса мекунанд ки Анчелоти дар дохили утоқ либосивазкунӣ гуфтааст ки шумо кӯшиш кунед як гол занед, дигар тамом, мо ғалаба мекунем. баъди оғози қисми дуюм вазифаи авваливу азалии бозингарони сафедпӯш ин танҳо як гол задан буд. Мбаппе тӯбро дохили ҷаримагоҳ ҳаво дод ва Антонио Рудигер мисли уқоб парвоз карду тӯбро дохили тури дарвоза намуд. дигар ҳамин хели рӯзи сиёҳи Боруссия Дортмунд шурӯъ гардид. кор ин хел аст ки дар ин бозӣ Дон Карло аз Модричи пояш ба лаби гӯ расида истифода бурд ва Чуаменову Камавингаро дар курсии эҳтиётӣ шинонид. дар ин баробар Ҷуд Беллингемро ба хати маркази нимҳимоя баргардонид. дар бозӣ муқобили Лил Беллингем дар хати ҳуҷуми канори рост бозӣ кард, аммо ин чиз ба сармураббӣ тамоман писанд наёмад. Модрич як паси хеле зебое ба Мбаппе дод, аммо самти зарбаи фаронсавиро бачаҳои Боруссия иваз карданд ва тӯб ҷониби Винисиус рафт. бразилӣ голи дуюми дастаи Реалро ба ҳадаф расонид. дар 8 дақиқаи боқимондаи бозӣ бозингарони Реал 3 голи дигар ба ҳадаф расониданд. аввал Лукас Васкес зад, баъд 2 тои дигар Винисиус Ҷуниор дохили тури дарвоза кард. Боруссия худаш ҳайрон монд ки онҳо чӣ хел ин корро карданд. гирандаи тӯби тиллоии имсола воқеан ба истилоҳ бомба буд. баъди голи дуюм ӯ истиқболи таърихии Криштианоро дар Эл Классико такрор кард ва бо садои баланд дод зад ки манам дар ин ҷо гапзан. ӯ бо ин ишора фаҳмонид ки касе ҳуқуқи шубҳа кардан ба соҳиби тӯби тиллоӣ шудани ӯ надошта бошад. Винисиус ҳамон вақте таҳшат бозӣ мекунад ки ӯро тамоми ҷаҳон тамошо дошта бошанд. дар таърихи башарият фақат 2 маротиба ҳамин хел шудааст ки вақте як бошгоҳ дар Лигаи Чемпионҳо бо ҳисоби 2-0 бой медиҳад, вале билохира бо бартарии 3 голи дигар ғалаба мекунад. ҳамонам Реал Мадрид аст ки дар мавсими 2022-23 дар даври якашниҳои Лигаи Чемпионҳо бар муқобили Ливерпул бо ҳисоби 2-0 мебохт ва дар охир бо ҳисоби 5-2 ғалаба кард. хулас Реал Мадрид дар як бозии дар аввал мушкил ки дар қисми дуюм ба афсона табдил ёфт ғалаба кард ва як бори дигар меҳри мардумро ба футбол гарм сохт ки ба ин на ҳар дастаи қодир аст. он шаб хейтерҳои Реал ва Винисиус Ҷуниор хобашон хуб набурда буд, аммо шумо ғамгин нашавед. аз дохили ин даста ҳам баъзеҳо он шаб хоби ором надоштанд. 1-8 Мбаппе. корти дебетии Блек аз Тибонг бо имкониятҳои нави худ рӯз то рӯз интиқоли маблағро барои муҳоҷирон аз Тоҷикистон ба Русия осонтар мекунад. барои интиқоли муносиб худи ҳоло ин кортро бо истифода аз пайванди ман дар зер дархост кунед. то истифодаи интиқолро бе комиссия оғоз кунед ва лимити афзудаи интиқол то 100 000 рубл дар як моҳро ба даст оред. барои ин лозим нест ки шаҳрвандии Русия ё сабти ном дошта бошед. танҳо дархост гузоред ва корт ба шумо ба ҳар ҷое дар Русия барои шумо мувофиқ ройгон расонида мешавад. пулро метавонед тавассути шумораи телефон дар барномаи бонк интиқол дод. дар барномаи шумо дарҳол хоҳед дид ки гиранда чӣ қадар маблағро бо пули миллӣ бе комиссияи пинҳонӣ мегирад. гиранда метавонад пулро дар ҳол истифода барад. ба ӯ лозим нест ки ба бонк равад ва дар навбат истад. илова бар ин ҳангоми дархости ин корт шумо метавонед дар хариди худ бо баргаштани як қисми маблағи барои он харҷшуда сарфаҷӯӣ кунед. танҳо 4 категорияи хароҷотро ки ба шумо дар барнома лозим аст интихоб кунед. пас аз ин категорияҳо харид кунед ва пули онро ба корт пардохт намоед. дар охири моҳ то 15% маблағи сарфшуда ба корти шумо баргардонида мешавад. пул бо рубл меояд, шумо метавонед онро бо чизи дигаре сарф кунед. ва акнун ин корти бонкиро метавон бо манзараҳои табиат тарҳрезӣ кард, то ки ёдоварӣ аз ватан ҳамеша бо шумо бошад. ба пайванди дар зер буда гузаред, корти дебетии Блек аз Тибонкро дархост кунед ва бе комиссия ба оила ва дӯстон пул интиқол диҳед. агар мухлисони Реал Винисиус дошта бошанд, фанатҳои Барселона Рафиня доранд.
Ҳанс Дитер Флик ҳамон шаб қалбаш барои ду тараф тапиш дошт. Барқасди дастаи Баварияву бозингаронаш не, балки барқасди раҳбарони тими Мюнхенӣ Флик ва Левандовски тайёр буданд ки ҷонашонро фидо кунанд. Барса бо хетрики Рафиня Баварияро ба хок яксон кард. Онҳо чӣ қадар интизор буданд то аз ин дастаи олмонӣ интиқом ситонанд. Барса дар ҳамлаи аввал табиист ки гол зад. Дар дақиқаи як онҳо барои капитан ва ситораи мавсими имсола Рафиня имконият фароҳам оварданд. Бразилиягӣ Мануэл Нойерро пушти худ гузошту ба дарвозаи холӣ гол зад. Бавария тавонист дар кӯшиши дуюм зуд ҷавоб диҳад. Голи аввалини пешвои нави мюнхениҳо Ҳарри Кейнро ба далели офсайд системаи ВАР бекор кард. Аммо пас аз 7 дақиқа ӯ бо паси Серж Гнабри гол зад. Баъдтар дар дохили ҷаримагоҳи Бавария боз як ҳолати баҳсбарангез сар зад, вақте ки Рафиня Ким Мин-ҷеро ба замин тела дод. Аммо довар дар ин ҳолат қоидавайронкунӣ надид ва барои Левандовски имконият фароҳам омад ки полшагӣ онро дохили тури дарвозаи Нойер кард. Дигар бозӣ миёни Барселонаву Бавария не, балки бархурди Рафиня бо кӯли Бавария буд. ҳоло ба танаффус нарафта Марка Касада бо як партофти ғайриоддие тӯбро ба Рафиня расонид ва бозингари Бразилия аз миёни пойҳои Упамекано тӯбро ба кунҷи дарвозаи Бавария равон намуду ҳисобро 3-1 сохт. Дар қисми дуюм барои паси ба истилоҳ гениални Ламин Ямал алоҳида аз ҷой хеста каф мекубем. ӯ ҳамон гунае ирсол кард ки Рафиня бо Мануэл Нойер 1-1 баромад ва аз мавқеи на он қадар мувофиқ ҳамон гунае зарба зад ки Нойер даҳонаш боз монд. хулос Барселона дар пасманзари ҳарифи азалияш Реал Мадриду Рафиня пушти хетрики Винисиус Ҷуниор исбот кард ки онҳо баргаштанд. акнун мо мухлисони футбол аз бархурдҳои нобахшидании ин ду душмани азалӣ чандин солаҳои дигар лаззат хоҳем бурд. ба мухлисони носипосе ки вақтҳои душвории Барселона оҳистаҳак ба қавле ҳуй хӯрдан расонед ки баргарданд. кору борҳои Барселона бозсоз шуд. ман гуфтам дар ҷаҳон ду то занкалон бошад, якташ манам ки не. Кевин Де Брюне ҳам дӯсти мо будааст. дар чанд вақти охир мақсади асосии дастаи Ал-Наср ба чӣ қимате набошад, харидории Кевин Де Брюне буд. Роналдо ҳам шайхҳоро ба ҳолашон нагузоштааст. дар пасманзари қариб ба истилоҳ туғри шуда омадани кор, ягона одаме ки ҳамаро ҷазир кард ҳамсари Кевин Де Брюне Лакруа Мишел мебошад. ба иттилоъ Мишел намехостааст ки фарзандони ӯ бо услуби шарқиёна таълиму тарбия бигиранд. расонаҳои хабарии арабӣ иттилоъ дода буданд ки дастаи Ал-Наср омода аст маоши якҳафтаинаи Кевинро $1 миллион намояд. ҳоло Кевин ин пешниҳодро ба қавле хок рад накардааст, аммо мисле ки миёни ду пешниҳод, якум Ал-Наср ва дуюмин Сан-Диегои МЛС, ин футболбоз дуюмиро интихоб менамояд. дастаи Сан-Диего бо пешниҳоди худ ваъда додааст ки маоши ӯро баробари маблағи маоши белгиягӣ дар Манчестер Сити медиҳад. сабаби аз Аврупо канор рафтани Кевин Де Брюне ин хастагӣ мебошад ки футболбози мазкур таи чанд соли охир зери фишори баланди сатҳи футболи ҷаҳонӣ ва раҳнамоии Пеп Гвардиола фаъолият мебарад. ҳатто баъзе шогирдони Гвардиола чунин шӯхӣ ҳам доранд ки дар шогирдии Гвардиола футболбоз пеш аз муҳлат мемирад. дар мавриди рақобатҳои пурдаҳшати UFC ва бозии Эл Класико пагоҳ гап мезанем, аммо ҳоло имконият ҳаст ки андаке ҳам бошад ҳарф занем. шаби 26 октябр фазои варзиши ҷаҳон тӯй дорад. як су рақобатҳои UFC, сӯи дигар бозии марказии тамоми давру замон Эл Класико сурат мегирад. яке аз рақобатҳои хеле муҳими ҳамон шаб ин бархурди Макс Холлоуей ва Илия Топурия мебошад ки Топурия барои ҳифзи камарбанди чемпионӣ мубориза мебарад. аз рӯи нақша рақобати ин развгар дар вақту соати Эл Класико рос омадааст. аз ин рӯ хоҳем нахоҳем он ҷо нисфи сайёра шабакаҳои телевизиониро тарафи бозии Реал ва Барселона тоб медиҳанд. ин ба Илия писанд наомад ва навиштааст ки бисёр мехоҳам ба ҷои Макс Холлоуей ҳамон нафареро ба нокаут фиристам ки Эл Класикоро дар вақту соати рақобати ман мондааст. биёед аввал рақобати ману Хавиер Тебасро ташкил кунед, навиштааст Илия Топурия. Хавиер Тебас раҳбари дафтари Ла Лига мебошад. акнун суол ба шумо, он шаб кадомашро тамошо мекунед? ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.